Sakkiz oy davri mobaynida Qo'shtepa tumani ichki ishlar bo'limlari xodimlari tomonidan 7 ta noqonuniy diniy saboq berish Qormandoni hifzi huquqi vodiy Farg'ona mardero barои гузаронидани никоҳ ба муҳлати 7 шабона рӯз ба ҳабс гирифтанд. Дар ин хусус оҷонси иттилоотии Регнум ба нашрияи маҳаллӣ Дарьё такя намуда иттилоъ медиҳад. Падари домод барои гузаронидани никоҳ ба якчанд имомҳо муроҷиат намуда ҷавоби рад мегирад. Зеро никоҳшавандагон дар мақомоти ақди никоҳи шаҳрвандӣ қайд нагузашта буданд. Пас аз он падар тасмим гирифт, ки бо назардошти оқибатҳои нохуш никоҳро мустақилона худаш гузаронад. Билмай ўргатмасдан туриб, бир-бирига шундай никоҳлаб қўйдимса, бу никоҳ мутлақо қабул қилинмайди ва боғланмайди. Ҷолиби диққат аст, ки татбиқи чораҳои пешгирии нисбати волидайнро имом хатибони дар бораи дастгирӣ карда, иброз намуданд, ки никоҳи мазкур қобили қабул нест, зеро он аз ҷониби кормандони раёсати динии мусулмонон гузаронида нашудааст. Никоҳ уқуш тартибини биласизми?